Салом алейкум, бародари. iPhone 15 Pro Max ай, бародаро, iPhone 15 Pro Max оригинал ай, бародаро, оригинал ай. Нархиш, бародаро, 11 000 сомони. Оригинал, нархиш 11 000 сомони, iPhone 15 Pro Max. Инами iPhone 15 Pro Max, ина Тайланд дорим, ина Тайландш, бародаро, 1500, пачка, пачка Тайланд ай, бародаро, ина нав наван, 1500 кадаги Тайланд. Биен, кадомтон мехарин, меем, мегирем. Магазин якаспон Қарғанда, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро. Биен, марҳамат, тамошо кунед. Телефоно пачка, пачка 1500 сомони, коробка зарани хуш қутмакан, пачка, пачка чехол доранд, Тайландам, бародаро. Набиен, марҳамат, любой навъ телефон ҳаста, Қарғанда овардагӣ, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипоне, бародаро. Биен, кадом хона дор, Редми дори, Ҷинго дори, алиш мефурад, алишам мекунем, булуштумте телефони пачкатон метон, бародаро. Набиен, марҳамат, любой намудиш ҳаста, любой расцветкаша дорем, 1500 сомон, доставкаш бепуле, бародаро, марҳамат. Ина лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо набиен, марҳамат.